салом дӯстон, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Дар навори имрӯза мехостам оиди грибок яъне грибковое поражение, сабаби пайдоиши он, намудҳои он ва роҳҳои табобати он ба шумо каме маълумот диҳам. дар вақтҳои охир грибковое поражение ё ин ки грибковая инфексия, агар ба забони худамон оддӣ карда гӯем грибок, хеле зиёд дида мешавад. онҳо дар якчанд ҷойҳо дида мешаванд. Мешавад грибоки нохунҳо, грибоки пӯст, грибоки лӯпардаҳо, грибоки узвҳои занона ва мардона ва грибоки рӯдаҳо. грибокҳое ки дар нохун пайдо мешаванд, онҳоро оникхомикоз меноманд ва грибокҳое ки дар пӯст пайдо мешаванд, онҳоро микоз меноманд. Сабаби пайдоиши онҳо чӣ гуна аст? ҳам грибоки пӯст, ҳам грибоки нохунҳо метавонанд ки аз намӣ пайдо шаванд, аз риоя накардани гигиена пайдо шаванд. агар шумо бассейн раведу, дар ҳамон бассейн ягон шахсе ки грибок дошта бошад обозӣ кунад, аз он метавонад гузарад ба шумо. дар саунаҳо метавонад гузарад. аз як полотенце агар шумо истифода баред, одаме ки грибковое поражение дорад, ё ин ки пойафзоли ҳамон одамро пӯшед, носки, либоси ҳамон одамро пӯшед, метавонад ки грибок ба шумо гузарад. нишонаҳои грибоки пӯст ё ин ки грибковое поражение кожи чӣ гуна аст? хориш дида мешавад, сурхӣ дар ҷои хориш дида мешавад, хушкии пӯст дида мешавад. дар баъзе ҳолатҳо мешавад ки доначаҳои майдаак мебарояд дар пӯсту ҳамонҳо шилушение метиҳанд, яъне хушк шуда пӯст мепартоянд. нишонаҳои грибоки нохунҳо бошад, ин дигаргун шудани ҳолати нохун, ғафс шудани нохун, дардманд шудани нохун ва нохун ранги дигарро дар он ҳолат мегирад. дар бисёр ҳолатҳо мешавад ки вақте ки грибок пӯсти сарро поражать мекунад, дар он ҳолат рехтани мӯи сар дида мешавад, перха дида мешавад. сабаби асосии перха ин грибковое поражение кожа мебошад. грибковое поражение дар рӯдаҳо бошад аз сабаби оне ки мо хӯрокҳои дуруст намехӯрем, хӯрокҳое ки сифаташ паст аст ҳамонро истеъмол мекунем, бисёртар антибиотикҳо истеъмол мекунем. антибиотикҳоро бетартибона агар истеъмол кунем, метавонад ки грибковое поражение рӯдаҳо дида шавад. дар ин ҳолат микрофлораи рӯдаҳо вайрон мешавад. метавонад ки дар шахс ҳам шикамдард, ҳам қабзият, запор дида шавад, дамиши рӯдаҳо дида шавад, нороҳатӣ дар шикам, дилбеҳузурӣ, баромадани доначаҳо дар рӯй ки ин ҳам вобаста аст аз кори рӯдаҳо. вақте ки грибок дар узвҳои занона таъсири худро мерасонад, дар занҳо кандидоз дида мешавад. дар ҳолати муқаррарӣ кандида худаш дар организми зан ва мард вуҷуд дорад, не ки ба миқдори кам ва зарари худро намерасонад. вақте ки ягон ҳолати дигар дар организм пайдо мешавад, ё ин ки мо антибиотик бисёр менӯшем, ё ин ки гигиенаро риоя намекунем, ҳар хел собунҳо, гелҳое ки таркибашон безеб аст, ҳамонҳоро истифода мебарем, грибок пайдо мешавад. ё ин ки агар мард грибок дошта бошад, ҳангоми алоқаи ҷинсӣ метавонад ки ба зани худ чунин инфексияро гузаронад. дар ин ҳолат чӣ дида мешавад? ҳам дар зан, ҳам дар мард хориши узвҳои занона ва мардона дида мешавад. хусусан баъди алоқаи ҷинсӣ чунин хоришҳо зиёд мешаванд. дар занҳо бошад пеш аз бенамозӣ, баъди бенамозӣ низ хоришҳо метавонанд ки зиёд шаванд. дар баъзе ҳолатҳо метавонад ки нишонаҳои цистит низ дида шавад. ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар организми шумо грибок ё ин ки грибковое поражение дида мешавад. акнун табобаташ бошад чӣ гуна аст? вақте ки шумо муайян кардед ки дар шумо грибок дида мешавад, шумо бояд ҳатман ба духтур, дерматолог, кожвенеролог муроҷиат кунед. чунки агар ба худмуолиҷа машғул шаведу як рӯз дору истеъмол кунед, рӯзи дигар не, ё ин ки аз хотиратон барояду дору истеъмол накунед, грибок метавонад ки бо суръати баланд боз низ инкишофашро зиёдтар кунад. аз ҳамин рӯ ҳангоми табобати грибок шумо бояд ки доруҳоро мунтазам истеъмол кунед ки то ки ҳамон тамоман аз организми шумо нест шавад. барои ин бисёртар чӣ тавсия медиҳанд? ҳангоме ки грибоки нохунҳо ва грибоки пӯстҳо дар марҳилаҳои аввалаш ҳаст, тавсия медиҳанд танҳо азмазҳо ва доруҳои обакие аст ки дар пӯст ва нохунҳо шакидан ё ин ки молидан мумкин аст. ба онҳо дохил мешаванд микозарал, микосист, флюконазол, клотримазол, скиназол, кетоконазол ва ғайраҳо ғайраҳо. вақте ки шумо чунин мазҳҳо ва доруҳои обакиро истифода мебаред, боз такрор мекунем ки шумо бояд мунтазам онро истифода баред ки то ки аз организми шумо тамоман ҳамин чиз нест шавад. вақте ки дар шахс грибоки рӯдаҳо дида мешавад, дар ин ҳолат тавсия медиҳанд аз доруҳо
доруҳо ба монанди флюконазол, микасист ҳаст, капелницаҳо специалне ҳаст, ки вариди, яъне ки внутривена ба шумо ворид мекунанд, ба онҳо низ дохил мешавад. Флюконазол ба монанди капелница, микасист ба монанди капелница, фудсист ҳаст ба монанди капелница. Инчунин шумо бояд реҷаи хӯрокхӯрии худро дуруст кунед, бисёртар мева ва сабзавотҳо истифода баред, ки то ки зудтар микрофлораи рӯдаҳои шумо барқарор шавад. дар ҳолати грибковое поражение узвҳои занона бошад, тавсия дода мешавад боз ҳамон капелница ва доруҳое ки дар боло қайд кардам. болои ин боз тавсия дода мешавад аз ҳар намуд свечаҳое ки противогрибковый эффект доранд, яъне грибокро муолиҷа мекунанд. ба онҳо дохил мешаванд ливарол, ацелакт ва пимафуцин. боз намудҳои гуногуни свечаҳое ҳаст, ки инро танҳо метавонад ки духтури табобатии шумо ба шумо тавсия диҳад. барои пешгирӣ кардане ки грибок пайдо нашавад, шумо бояд дар аввал аз як полотенце истифода баред, пойафзоли дигар касро напӯшед, пойафзоли худатонро ба ягон кас надиҳед ки пӯшад. ҳангоми бассейн, сауна, обозӣ меравед, дар он ҷо бояд ки пойафзоли худро дошта бошед, полотенцаи худро дошта бошед. аз пеши худ бетартибона бе ягон зарурияти ҷиддӣ антибиотикҳо истеъмол накунед, чунки онҳо сабаби асосии пайдо шудани грибок мешаванд. бисёртар либосҳои нам, танг напӯшед. дар ҷои зисти шумо, масалан дар ҷое ки шумо зиндагӣ мекунед, кӯшиш кунед ки ҳавои тоза бисёртар бошад, намӣ набошад, чунки намӣ яъне сирист метавонад ки сабаби пайдо шудани грибок шавад. инчунин тавсия дода мешавад ки ҳангоми шустани ҳам узвои занона, ҳам мардона аз ҳар хел собунҳое ки таркибашон безеб аст, аз ҳар хел гелҳо ва умывалкаҳое ки таркиби бад доранд ва дар он ҷо химикатҳо дида мешаванд, шумо бояд истифода набаред. одатан тавсия дода мешавад ки танҳо бо оби оддӣ шустан дар кор узвҳои занонаро. дӯстони азиз, агар навори имрӯзаи мо ба шумо писанд омада бошад, чун ҳар вақта фикрҳои худро дар комментарияҳо баён созед, саломат бошед.